салом бинандагони гиромӣ, барномаи соя рӯшан аст. ёдовар мешавем ки барномаи мазкур таҳти сарпарастии кумитаи дин ва танзими ҷашну маросим таҳия ва пешниҳоди шумо мешавад. мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо ифротгароии динӣ ва роҳҳои пешгирии он. ифротгароии динӣ яке аз омилҳои хатарзо ва таҳлукаангези ҷаҳони муосир мебошад. воқеан ҳам ифротгароии динӣ то ҳадде аст ки имрӯз нисбат ба эътиқодҳо, боварҳо, бархурди андешаҳо зиёд сурат мегирад. вале ана ҳамин ифротгароии динӣ заминаҳои рушди худро дорад, яъне сарчашмаҳое дорад ки то масалан ба ин ҳад метавон пешгирӣ кард. ин кадом заминаҳо бошад? ташаккури зиёд. албатта мавзӯъ ё масъалаи ифротгароии динӣ дар шароити муосир то рафт тезу тунд мешавад, мураккабтар мешавад ва коршиносонро водор месозад ки дар ин масъала фикр кунанд, андеша кунанд, таҳлил нависанд ва андешаҳои худро пешниҳод кунанд ва ҷиҳати пешгирии онҳо чораҳо андешанд. ҳатто дар ин масъала китобҳо аллакай таълиф шуда истодааст ва гуфта мешавад ифротгароӣ бевосита агар мо ба моҳияти масъала ворид шавем, соддатар карда ишора намоем, худ ифротгароӣ чист? ифротгароӣ он чизе ки ҳаст, дар шакле ки ҳаст, аз меъёри он зиёд нишон додан, аз ҳадди он берун баромадан. масъалаи ифротгароӣ ки се марҳиларо дар бар мегирад, имрӯз ҳамватанони мо умуман ҷомеа ба мазмун муҳтаво, ба тарҷумаву мазмуну қоидаҳои асосии худи ин истилоҳҳо бештар напардозанд, балки бояд бо моҳияти он ошно гарданд ва роҳҳои муборизаи онро ҷӯё шаванд. ва ин ифротгароӣ дар ҳар бахше мешавад. ифротгароии динӣ мешавад, ифротгароии дунявӣ мешавад, ифротгароӣ дар як барнома, дар як коре мешавад. ва ифротгароии динӣ дар се марҳила аст. ин радикализм, экстремизм ва терроризм. агар мо ҳамин се бахшро таҳлил кунем, фаҳмиши моҳияти масъала бисёр зарур аст то ин ки барои пешгирӣ кардани он хулосагирӣ намоем. радикализм ва экстремизм ин зинаҳое ҳастанд ки то терроризм оварда мерасанд, яъне таблиғ, ташвиқот, ва инҳо заминаҳои асосии ба вуҷуд омадани ифротгароии динӣ ҳисобида мешаванд. ва заминаҳои зиёдро дида мушоҳида кардан мумкин аст ва гуфтан мумкин аст. албатта яке аз заминаҳои асосии ба вуҷуд омадани ифротгароии динӣ ин таълимоти нодурусти динӣ мебошад. таълимоти нодурусти динӣ дар кадом шакл бояд муайян карда шавад. ва албатта тавре медонем, тақрибан 10-15 сол пеш худи дар ҳамин давраи соҳибистиқлолӣ шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон як ида ҷавонон буданд ки онҳо мерафтанд дар мактабҳои дигар кишварҳое ки ба ном таълимоти исломӣ медоданд ва баъзеи онҳо то имрӯз масалан фаъолият мекунанд, дар он ҷо таълимот мегирифтанд. таълимоти динии исломие ки ба фарҳанг, ба андеша, ба эътиқод, ба мазҳаб ва умуман ба шароити муосири кишвари мо, мазҳаби мо мувофиқат намекунад. ва ин сарчашма ҳангоме ки онҳо бо ин андешаҳо, бо ин борхалтаи маълумотҳои нодуруст ё ифротӣ бармегаштанд, аз ҳамин ҷо ихтилофҳо ба вуҷуд меояд. мо шоҳид ҳастем ки аз худи ҳамин таърихи муосир ҳам медонем ки борҳо даргириҳо ва ихтилофҳои мазҳабӣ сурат гирифтанд ва хушбахтона чораандешӣ гардидан пеши роҳи онҳо сари вақт гирифта мешавад. ва яке аз заминаҳои онҳоро маҳз метавон ҳамин таълимоти нодурусти динӣ унвон кард. ва дигар заминаи рушди ифротгароӣ ё ба вуҷуд омадани ифротгароии диниро имрӯз дар шароити асри 21, дар шароити техникаву технология метавон дар таблиғоти динӣ, таблиғоти ифротгароие ки дар гурӯҳҳои
اجتماعی اینترنتی عنوان کرد. در عالم مجازی صورت میگیرد. در عالم مجازی. و امروز ما اگر جهان اینترنت رو بازنگری کنیم، چی در یوتیوب، چی در فیسبوک، چی در توییتر، تلگرام و دیگر شبکه‌های اجتماعی، صدها نه بلکه هزارها کانال ها، صحیفه ها، وب صحیفه ها، تورنامه ها هست که شبانه روزی با تشویقات دینی افراطی مشغول هستند و هدف های مشخصی خود را دارند که قربانی های زیاد را تا امروز داده است و حتی احتمال است که در آینده چنین قربانی ها را به بار آورد. و همین گونه میتوان این دو زمینه را، یکی تعلیمات نادرستی مکتب‌های دینی افراطی و دیگر تعلیمات تشویقات فضای اینترنتی را همچون زمینه‌های با وجود آمدن افراطگرایی دینی امروز ارزیابی نمود. چرا دین، چرا اعتقاد و باور مورد استفاده قرار میگیرد و در این برخورد مثلا تا کجا حمایت زمین واقعا اعتقادها کرد و یا برعکس مثلا فریب خورد؟ به خاطر چی دین؟ به آن خاطر که من فکر میکنم از هر بخش دیگر توسط دین عملی کردن آن اندیشه های افراطی آسانتر می شود. یعنی یک حساسیت خود را دارد و ببینید که هر گروه که می آید تشویقات افراطگرایی دینی را پیش می برد، اگر ما به اصل آن بپردازیم، مثلا امروز مرکز اسلام شناسی در نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که به واسطه با تشخیص، با تحقیق و تدقیق خود جریان های اسلامی میپردازد و همون گروه هایی را که ما تحلیل میکنیم با نام اسلام، با نام دین آمدن فعالیت کردن، اصل آنها را از دیدگاه علمی، از دیدگاه حقوقی وقتی ارزیابی میکنیم، آنها عادی ترین معیارهای دین مبین اسلام را رعایت نمیکنند، اما هزاران جوانان را فریفته میکنند و با نام اسلام، با نام دینی مبین اسلام برده قربانی سیاست های خود میکنند. عجیبش همین است که هزارها جوانان قربانی میشوند، خود آن سرکردگانی مثلا گروه های افراطی خواجه های آنها هستند، صحت سلامت هستند و در دوره های معین شکل خود را تغییر میدهند. این واقعیت سیاست امروزه است که این را باید هر یک جوان تاجیک درک نماید. یعنی صدها دلیل ها است که آنها شکل خود را تغییر می، وقتی به هدف سیاسی خود رسیدن شکل خود را تغییر میدهند. این تنها جوانان و اشتراکچیان همون زد و خورده مسلحانه هستند که بدون هیچ چیز قربانی می شوند و امروز باید جوان تاجیک این را درک نماید که یعنی زیر تأثیر چنین فکرها، چنین اندیشه ها، چنین تشویقات های اینترنتی، چنین تشویقات های گروه ها نماند. ما پیوسته وقتی صحبت میکنیم سبب ها پیش میورن، هم صحبتونی ما در مورد تا کدام اندازه و چگونه مثلا ترغیب گردیدن همین اندیشه های افراطی است توسط عالم مجازی، یعنی که سامانه ها و یا برخوردار نبودن خود شهروندان از عقیده های درست دینی و نداشتن زیرکی سیاسی آنها. ولی جامعه روشنفکران ما، زیایان ما، نهادهای مخصوصی وابسته به این سمت مسئله ها به واسطه مرکز اسلام شناسی تاجیکستان تا کجا در همین سمت مجهز هستند، تا کجا مثلا جهت پیشگیری همین اندیشه های افراطی در بین ساکنان کشور کار میبرند و چگونه همین ظهورات ها پیشگیری می شود؟ من همچون کارشناسی مرکز اسلام شناسی در نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان برای نظرم که برای پیشگیری کردن و برای اینکه شخص به همون افراطیت یا اینکه به همون ظهورات نامطلوب اکستریمیستی و تروریستی نگرود، یک چیز بسیار ضرور و مهم است، این اندیشه ملی داشتن و هویت ملی داشتن. هویت ملی شخص چقدر که اگر سطح بلند باشد، چقدر بیشتر باشد، همون قدر او یک حمایتچی
барои худ дорад ки як сипар дорад. бале, як сипар дорад ки наметавонад ҳарчи ба он таъсир расонад. мо шоҳид ҳастем. ман шахсан худам дар тамоми кишварҳои арабӣ будам, дар тамоми ҷойҳое чи мо гаштем, сафарҳои хизматӣ доштем, сафарҳои омӯзишӣ, таҳқиқотӣ доштем, мо низ хонданӣ рафтем, лекин оддитарин таъсиррасонӣ шахсан барои ман набуд. ба хотири чи? ба хотире ки мо дар баданаи ҳамин ҳукумат тарбия ёфтем, зери сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои муаззами миллат тарбия ёфтем ва андешаҳои миллиро фақат дар худ қабул кардему ҷой додем. ҳатто ман худам шахсан дидам даҳҳо гурӯҳҳои таблиғотиро, шахсоне ки таблиғгари ин андешаҳои ифротӣ буданд, оддитарини онҳо ба ман таъсир намерасонд. барои чи? барое ки ман посухи худро доштам ва андешаи мустақили миллии худро дар ин замина доштам ва ҳеҷ чизе аз давлати миллӣ, аз устуворӣ ва якпорчагию амнияти давлату миллат болотар буда наметавонад. маҳз ана ҳаминро бояд так шаҳрвандои мо дарк намоянд. танҳо дар 6 моҳи соли 2025 дар шаҳру ноҳияҳои кишвар, дар муассисаҳои таълимӣ зиёда аз 200 мулоқоту вохӯриҳо баргузор карда шуд ки дар ҳар як семинар, конфронс, мулоқотҳое ки аст, вақти мо арзёбӣ кардем, бештар аз 50 нафар иштирокчӣ дошт. шумо ҳисоб кунед ки яъне чӣ қадар мешавад. зиёди он то 500 нафар, 1000 нафар, 2000 нафар иштирокчиён, яъне мулоқотҳои идеологӣ, корҳои идеологӣ, яъне роҳандозӣ гардидаанд. дар баробари ин мақсади баргузор кардани мулоқоту вохӯриҳо, конфронсҳо ва дигар ҳамоишҳо ин бедории ҳуввияти миллӣ, сохтани идеологияи миллӣ ва пок сохтани андешаҳои шаҳрвандон, махсусан қишри ҷавони ҷомеа аз андешаҳои ифротӣ аст. бубинед дар ҳар як шаҳру ноҳия, ҳар як минтақае ки мо масалан меравем суҳбату вохӯриҳо баргузор мешавад, аз худи толор ҳатто берун аз ҷаласаҳо ҷавононе ки масалан онҳоро рӯшанфикр мегӯем мо, ё донишҷӯ ҳастанд масалан, ё ин ки корманди як ҷое ҳастанд, онҳо ҳатман омада саволҳое медиҳанд ки маълум аст аз як олами маҷозӣ онро дарёфт карда, аз як канал ё аз як саҳифаи интернетӣ онро фаҳмидан, аз як мубаллиғи ифротгаро фаҳмидан омада мехоҳанд барои ҳамун ҷавоб гиранд. ва кормандон мутахассисони маркази исломшиносӣ дар назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо кумитаи дин, танзими ҷашну маросим ва дигар ниҳодҳои идеологӣ ҳамкории зич муштаракро ба роҳ монда, ин гуна вохӯриҳоро мунтазам ба роҳ мондааст. дар баробари ин ҷиҳати муайян кардани хавфҳои ифротгароӣ, ифротишавӣ аз ҷониби маркази исломшиносӣ дар назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста боз пурсишҳои социологӣ, пурсишҳои идеологӣ дар байни ҷамъият, махсусан ҷавонон гузаронида мешавад ва сатҳи дараҷаи хавфнокии ифротгароиро муайян карда, мо дар ин бахш корҳои пешгирӣ, корҳои фаҳмондадиҳӣ ва корҳои муборизавиро ба роҳ мемонем. шумо дар мавриди андешаи мустақили миллӣ гуфтед, яъне ки худи бархурдор будан аз ҳамин ҳувият, худи доштани ҳамин андеша хеле муҳим аст ба ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон. хуб пас ҳамин андеша чӣ гуна бояд тарбия ёбад ва замина чӣ гуна гузошта бояд шавад? албатта ман фикр мекунам мулоқоту вохӯриҳо, корҳои фаҳмондадиҳие ки ҳаст, конфронсҳо як андоза метавонад чашми инсонро рӯшан гардонад, аммо барои сохтани андешаи миллӣ дар шуъури ҷавонон, барои сохтани як ҳуввияти миллӣ ё баланд бардоштани ҳуввияти миллие ки вуҷуд дорад дар замири худи шахс, мулоқоту вохӯрӣ кифоякунанда нест, балки худи шахс, шаҳрванд дар раванд бояд иштирок намояд. чӣ гуна? дар раванди ҳувиятсозӣ, дар раванди ҳамин кор тавассути барномаҳои фарҳангӣ, тавассути китобхонӣ ва ҷалб гардидан ба адабиёти илмӣ, ба адабиёти миллӣ. ва мо низ пайваста аз ин адабиётҳо мутолиа мекунем ва ҳамин ҳамагонӣ кардани китобхонӣ ҳам як заминаи бисёр хуб барои пешгирӣ кардани ин омилҳо мебошад. бубинед
иштирокчиёни масалан озмунҳои ҷумҳуриявие ки ҳастанд тоҷикистон ватани азизи ман дар бахши фарҳанг ва дар бахши маориф илм ин фуруғи субҳи доноӣ иштирокчиёни ин ҳамоиш агар бо эшон суҳбат карда бошед оддитарин иштирокчии озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар андеша ва зеҳни он андешаҳои ифротӣ намеояд ба хотире ки ватансозӣ аст ҳувиятсозӣ аст ҳувиятсозӣ аз ҳамин ҷо маншаъ мегирад ва оддитарин иштирокчии он дар мавриди китобдӯстӣ инсондӯстӣ гуманизм суҳбат мекунад ин худ як далели он аст ки тавассути ҳамин омилҳо ва инчунин дигар барномаҳои фарҳангӣ ҳастанд масалан барномаҳои театрӣ ва худи ҳамин татбиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон аст ки имрӯз аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ иқдомҳои бисёр хуб роҳандозӣ гардидааст аллакай ҳамин равандҳо сурат гирифта истодаанд тавассути барномаҳои фарҳангӣ чорабиниҳои фарҳангӣ ҷалби шаҳрвандон ба театр ба осорхонаҳо ба инҳо бештар шуда истодаанд ва эҳёи ҷашнҳои миллӣ ва бузургии фарҳанги миллии мо дар чи аст бузургии фарҳанги миллии мо дар он аст ки мо ихтилофҳои куллӣ ё ихтилофҳои бисёр нигаронкунанда дар масъалаи фарҳанги миллӣ ва фарҳанги исломӣ надорем воқеан ҳам андешаи шахс мустақил аст ва муаммо аст барои нафари бегона яъне дар ақл дар андеша дар зеҳни як нафар чӣ мечархад худи он шахс медонад вале масалан омилҳои таъсиргузор ҳам хеле зиёд ҳастанд пас оила метавонад ки ҳамин зуҳуроти номатлубро дар андешаи як шахс пешгирӣ намояд албатта барои инсони комил ва дуруст шудани як шаҳрванд як инсон чанд мактаб ҳаст ки бояд кор намояд ҷиддӣ кор намояд яке аз он мактабҳо оила аст ва оила албатта метавонад нақш дошта бошад дигар аудиторияи мактабии он аст сеюм аудиторияи донишгоҳӣ ё зинаи баъди мактабии худи ҳамон шахс аст чаҳорум муҳити рафиқону атрофиёни ҳамон шахс аст ва дар таҳлилҳои психологӣ мегӯяд ки ҳамун муҳит атрофиён ё рафиқоне ки аст дӯстоне ки дорад ин 60% метавонад таъсиррасон бошад дар тарбияи худи шахс дар фаъолияту дар ҳолати ҳамон одам аммо нақши оила устодон мактаб инҳо мегӯяд 40% аст барои чӣ барое ки он метавонад тезтар инро ба гаравиш бубарад аз ҳамин хотир албатта худи оила нақши калидӣ дорад ва оила набояд бетаваҷҷӯҳ бошад бетараф бошад ин ҷо махсусан ҳамин қабули қонунҳои миллӣ ба ҳамин хотир аст аз ҷумла қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар ҷиддан тақозо мекунад ва мо даҳҳо ҳолатҳоро метавонем мисол биёрем мушоҳида кардаем ки оилаи солим аст падари зиёӣ дорад модари зиёӣ дорад аммо фарзанд нохалаф шудааст ин аз куҷо манша мегирад падари ӯ ин гуна нест модари ӯ ин гуна нест хоҳари ӯ ин гуна нест маълум мешавад ки муҳити ӯ носолим аст рафиқи ӯ дӯсти ӯ ё ин ки дар ҷое ки ӯ фаъолият мекунад шояд муҳити носолим аст аз ин рӯ ин қисматҳоро бояд ки ҷиддӣ мавриди назар гирифт саломат бошед воқеан ҳам тавре гуфтем худи андешаҳои ифротгароӣ як омилҳои хатарзо ҳастанд ҳам барои ҷомеаи мо ҳам барои ҳар як шахс ҳам барои ҷомеаи ҷаҳони муосир вале ҳар нафаре метавонад эмин бошад ва шумо дуруст ҳам гуфтед ки андешаи миллӣ дар сар дошта бошад фикри ватансозӣ дар сар дошта бошад фикри ободкорӣ дар сар дошта бошад ва хубам ҳаст ки тавассути чунин суҳбатҳо мо барои бинандаҳо фаҳмонда бошем ки масалан худи андешаҳои ифротӣ аз куҷо сарчашма мегиранд ва ниҳоят оқибати он чӣ гуна таъсирҳои манфӣ ба зиндагии ҳар як шахс ва дар зиндагии масалан оилаҳо ва билохира барои ҷомеаи кишвари мо дошта бошад барои суҳбат ба шумо ташаккур мегӯем то суҳбати дигар хайр бинандаҳои азиз